Так, намудуй торпеда. Намудуй торпеда. Намудуй торпеда. Шо подписку ва лайка аз хотин вортам комментарий ҳатман навистам ки касри ролик чихел масъалаи падачи информация чихел кунем бо нақстар мешад ҳамон мнениҳое ки ҳаст ҳамон пешниҳодҳое ки ҳаст ҳатман комментарий навистам эътибор ба мегирем суханҳои шоя намудои баллони пушт баллони пушт баллони пушт борт خب نمودی обшивки طرفی پاساژیر نمودی سالن با خب از با معلومات تکرار کنیم خب واگن 2009 820 94 126 95 1300 سودا می شود